салом салом, якум лайк мондум мега. хоҳари ҷон хушомадӣ. Сози тинҷи саломатиҳо хубай? Фотимаҷон шом бахайр. Хушомаден духтаро. Неки марам ба камтар пас миём. Майли хайр оилаҷон. кор дорӣ? Фатима Усарова мубин? Бозорбой ТВ. Салом дӯстону. Ваалейкум ассалом. Бозор ТВ хушомадӣ. Созам апаҷон, шумоам созен? Шукрона авлод ҷонум соз. Тра ёд кардам эфир кардам роилаҷон. Ҳеч ка ғамат надод? дуюм лайка биқаб. Раҳмати калон. Қабидам кисам дадохтам лайки шумора. ёд гирифтаям? ҳо аҷуза гуфтес хоҳарҷон. Я ёрдамам ку мега. Кӣ мега тра аҷуза? хок шаме безам биёрам вай одама. Апаҷон не мега. Чӣ не? ин Фотима Усарова рафтай чӣ? Ассалому алайкум. Ваалейкум ассалом. Орзуҷон чӣ хеле сози саломатиҳо хубай? хушомадӣ. созен хубин иншолло. Шукронаи Алло соз ҷонум айту пурсем. Эфира куштӣ? мара не аҷуза янга мега мара ёрдам те. ҳа фаҳмидам. браха ёрдам ку ба биё. соз шукр апаҷон хуш бошен. ҳо эфир мурд худаш. фаҳмо. Не ҳаминҷа даём мега. мубинаи туми? хаоли пеши аҷуза мерам агане рӯйла. савзи балолазоре созенамакаса мега соз. салом алайкум соз хуб. Я лайк ай тарафи ман ҳамакаса созен мега исо. ваалейкум ассалом исо. хушомадӣ додарҷон. айбари боло. лайкотона фаромӯш накунед. ҷаҳонгир кимсанов салом алайкум. ваалейкум ассалом ҷаҳонгир. фатимахон салом мега. таджичка из востока. сабзи салом хушомадин мега. орзуҷон. роҳилаҷон созӣ мега. ҳозир роҳилаҷон меоя камтар кор дора савзӣ. олами орзу амаҷон ваалейкум салом. раҳмат мега. роҳила тез биё ки ёдат кардам мега. савзӣ нӯширгӣ кӯрот савзӣ. ташаккур апаш мега исо. саломат бошӣ. ҷаҳонгир обдима шидамтон мегам. ҷаҳонгир ай одам сер накардиами ту? 723 будам 711 мон мега. охи ман тура мегум ку имрӯз ту беҳад одама бисёр ҷамъ кардаистӣ. ютуб тоза мекуна одама додарҷон. иқа одами бисёр ҷамъ накун. меҳнатот ҳама дусту мешава. камен монен мега.
чандта одамта гирифта ҷаҳонгир? Қариб 12 одамта гирифтае. Ганда бачаи зурм, ҳа? Ягон духтар азиқ намекунам, мега Савзӣ. О, рост мегӯй. Ҷаҳонгир, мондам. 12 мегам. Ва агар 12 аймара бигира, дили ман мезана Ҷаҳонгир. Ай 10 зиёд одам овардӣ, ҳамара мебара ютуб. Аз моям мегирад ҳар рӯз подписчикоя. Мегира олами орзу? Ман хиёлам фақат одамои камбағал одамоша мебара. Масалан мора охӣ. Апай тахмина парво накун, мега не. Ассалом. Валейкум ассалом. Я рада за вас. Хуш омадӣ ҷонум. Ассалом. Валейкум ассалом. Ай. Кадоми канали мада обуна шава, лайк, коммент куна. Ба 5 каналам обунаш мешам, баъда эфир мега. Не, мебара. Бо соатҳоя мегира. Соати марам он рӯз хешида якум бор 5 соат ма гирифт. Раҳмат сӯзи хуби хоҳар мега. Худоро шукр сӯз ра. Я рада за вас. Бачаи ё духтар? Бо ма ҷонум гуфта шиштам. Дӯстони азиз. Манижаҷон хуш омаден. Сӯзен хубин иншааллоҳ мега. Я рада за вас. Ин манижа ном дора? Хуш омаден ҳама каса, дӯстони азиз. Лайкора фаромӯш накунен. дугонаҳои меҳрубон, додарои ғамхор. чайковат намекунем мардак? Қандат овардам. чоймону ба ҳавас хондаисти смсро. Роилаҷон, Шаҳнозаҷоном асалакои ман ки ҷудаен, мега. Салом Сабзӣ, сӯзи хуби брат, мега. худат худта салом додаисти, меша сӯзи тинҷи худат, мега. Чӣ ҳол дорӣ дига? Ноширки корот Савзӣ. Савзӣ, кор надорӣ ту дига? рӯзи дуруз дар интернет эфиру ба эфир мегардӣ, ягон фикри зиндагиро намекунӣ? Не, Савзӣ, гаштем ҳамиҷода, мега. Сабзӣ, бра гумша, иҷада мо ҳамакаса гап задестем, мега. Актёри зур мешине ки Сабзӣ? чӣ кор дорӣ, ман мерам ё не? Сабзӣ, қа худат ба худат гап зада без, ман картишкама дида биём. барзагов намефаҳми гапо, бро гумша банан хур, мега.
инҷа чанд сабзӣ мега. Ин як сабзӣ худаш ба худаш гап зада истай. Орзуҷон аҳамият натевра. И бо на феъли чӣ ёд гирифта якам. Эхти барзагов девнаи чӣ. Тахта урмат ку мега. Так ҷои тозии сабзӣ мега. Да аҷина бозор музӣ мега. Тӯбаи сабзӣ ба худо актёр лаҳзаҳои гуворо ҳеҷ чия дар пеши ту. Ҳозир меём ба ҳамо аҷина бозорро тамошо кӯ. Тӯба. Спорт ман омадам мега. Ин кӣ боша бу? Сабзӣ ба ҳамон ба хубӣ мегӯм. Бро гумша мегумуд ки ози аҷин ҳамиҷада ба бин мега. Лайк мондан ба спорт. Фаҳмо барои лайк. Раҳмати калон. Сос гапзан сабзӣ хта чӣ қад сирх кадестӣ мега. Ҷаҳонгир ку мега. Ҷаҳонгир ҳамшаҳри ман. Гап нестай. Салом алейкум ба ҳамаи эфир будагиҳо. Ва алейкум ассалом ғариббача хуш омадӣ. Ай бари боло гузар. Лайкҳоро мондем. Алейкум салом ғариб. Али ассалому алейкум. Ва алейкум ассалом. Алиҷон дударҷон хуш омадӣ. Ай бари боло гузар. Мондам. 8 лайк мега. Раҳмат барои лайкотон. Одам ба тоҷикӣ гуфтаистамид ки бро набинумта ки ози ҳамиҷада мега роилара мегум ба тамошо кун чӣ корит мекуна. Роила ё Шаҳноза? Дӯстони азиз ки мара дастгирӣ мекунад. 4 каналам қатъи мешавам коммент бимонен мегам. Биё ҳамин силкаи турама кашол кунам дар боло. Одам мега. Ассалому алейкум хуш омаден мега. Ҳаматарафа 10 лайк. Раҳмат барои лайкот. Ҳаматарафа хуш омадӣ. Сози тинҷи саломатиҳо хубай? Сабзи роҳила чит мешава бугӯ ку? Маймун бо қатъи ту гап мезана мега. Ҷурабек салом. Шоматон ба хайр бошад. Ва алейкум ассалом Ҷурабек. Шоми шумоам ба хайр бошад. Хуш омаден. Ҳаматарафа хуш омаден. Созен хубен иншаалло. 11 лайк мега. Орзуҷон чой тайёрай? Не гап намезана. Бура гумша қатъи ҳамон роилаи аҷина набинумтон мега. Ҷурабек хабар гирен мега ғариббача. Савзи идда хона биё мега. Мешава соза пашка аз шумо пурсем. Ай ман созам ҳаматарафаву занак мара вообще занг назадай. Далер Хоҷаев ассалом. Ва алейкум ассалом. Мафтунахон чихе шумо саломатиён нағзми? Бачаҳо нағзми? Амакам қайно ҳама каса нағзми? 12 лайк. Раҳмат ҷонам барои лайкҳо. Далер хабар гирен. Не ғариббача далер эфирода намегарда. Даширак тиҷӣ. Салом ба ҳама. Ва алейкум ассалом. Даширак тиҷӣ хуш омадӣ. Брат хонаи мода картошка метен? Биё хонаи шумода чӣ метан мега.
Таджичка, привет всем. Доширак апай админ сози калид бите, мега додам калид. Ҳама мо нағз, худоба шукр. Худо ҳама вақт нағз бошид. Ҳамшаҳриҷон, ҳамсояҷон. Мо ҳаминҷаем, ғариббача, мега хонаи мода тухми хар метан, духтарора, бачаҳора тухми хирис. Доширак обуна шавен, мега ғариббача. Чӣ ба хаб кардин, ку гап занед? Доширака биё бихӯримед, биёр мега бихӯримад. Ай. Касе на Алид обуна нест, обуна шавен. Чӣ гап шид иҷада, мега Савзи? Намедонам, обуна шавен, мега админ, обуна шавен, мега Доширак, ту канал дорӣ? Силкат нест ку? Кани силката надидаистам. Ё боло дарафтай. Дар куҷо обуна шавам, Доширак? Силка наёвардай. Ҷурабек маззат ҳи ҳуяй мега. Доширак, ту кӣ бо ном таҳлиш карда омадӣ? Ман медонам, ки ба фикр мекунам ҷаҳонгирӣ. Чӣ бо мега сабзи кадоми ҷин доштен мада часпид дар як тефм кашол шид, худ ба худ гап задам, хариб тефма бикана ҷини безе будай мега. Вақтеё ки чӣ қи зиқ намешай мардак. Блогер ТВ, хуш омадӣ. Апашка мадам ҷавоб надодай мега. Салом, ба худо яке якбора свет мурд, ай ҳамаи чӣ мондам, нав телефон заряд гирифтосай. Як гуфтам эфир бром. Эфир мекунен шумо ама? Жизнь в деревне. Чӣ имрӯз ман як видеотон бо рекомендатсия дар бор омад, як дута шавая тамошо карда лайк мондам. Баъд шумо гуфтен имшаб ҳамаи чиёда обуна мешаванд ба каналом. Гуфтен нашидин ку? Админ мардак дорен мега. Ҳо, шукронаи Алло. Худора шукр, як мардаке дорам, ки падари фарзандомам. Ман Ҷаҳонгир, ҳам фаҳмидам Ҷаҳонгир. Ҳаматарафа обуна шен то охирам мега. Соб кунам админ, мега гап нестай. Доширак тиҷине ки ман туро нашинохтам. Кӣ ту? Ҳозир як минут ки авқотам насӯзаво. Мардак света гирён кунам.
омадам ва и язнат созае мега язнат ина хондаиста ай телефонаш ҳами эфирмда ҳаста язнат худора шагр созай амаҷон шӯи шумо ахбор тамошо дора ҳа ягон овози зиёдӣ на брояки пушти сарда ягон калушай ассалому алайкум сӯзен хубин ҳамакаса шабатон бахайр 14 лайк ва алайкум ассалом рубияҷон чӣ хеле сӯзи саломатиё хубай шоми таам бахайр боша ҷонам биё айбари боло блок мега тв ма одам мегам ты кӣ мега рухшона салом тахминаҷон созед хубе фарзандакотон созан худора шукр соз рухшонаҷон чӣ хеле сӯзи саломатиёи худат созай ҷонум фарзандакот созан хушомадӣ апа илтимос комент кун дар видеои болом ман шамохӣ мега ман ҳавай видеои последний тондам ҷугорида обунаш чӣ шидагим комментария мондагим ҳамашда ҳастам ман амаҷони тахмина ки ҷо рафтӣ мега карточка қоқак пухтам авая рафтам вардошта омадам сӯзен хубин ҳаматон мега хай ман рафтам дӯстон мега дар ширак ҷо рафтӣ салом ба аҳли гурӯҳ шабатон ба хайру шодӣ бод салом ба аҳли гурӯҳ ира хондам туба чо кади рухшонаҷон ку гап зан робия сӯзи хубӣ иншааллоҳ мега апаҷон чӣ кести авқот мега карточка қоқак кардам барои кори мардак ман ҷурабек валайкум салом хушомадин сабзи амаҷони робия сӯзи мега сӯз меша аз шумо пурсем чӣ ҳол дорин ғариб мега робия салом робияҷон хушомадин мега балолазори робия омади чои ноҷӯшомада биёри шае мега шукри худо сӯзем тахминаҷон худо ҳамавақт сӯз боши рухшонаҷон валайкум салом рухшона сӯзи мега робия шукри худо сӯзем робияҷон ку ҳама каса хушомаден дӯстони азиз чой кофе чӣ мехӯрем Давай дафта тести чӣ гӯядаш зелёный бигӣ ганда ба маззаҳай чай зелёный хоб ми мардакҷон қанчой кунам шумо ба чӣ бо инара пӯшидаӣ амаҷони рубия саломатиё паломатиё сар гов хар мур гов гӯспан пишак буз хай ҳамара пурсида биромадӣ не хона мега кияй 15 лайк мега русская версия ин ҷаҳонгирай бо салом алейк карда айбари боло гузарондани будам тахминаҷон шумо дар коред не рухшонаҷон хонадаям рӯзи чоршанбе ай кормон худованд ҳамеша созу сарбаланду хонаобод бошин омин шумо низ ҳам ҳамин суханҳоро таманнӯ дорам робияҷон мегам жизнь ма 4 канал шидагӣ ку мегам рӯтон қурут дастам дар кад ай силка мондара ҳеҷ касат мега обуна намешин мега ма ҷаҳонгир ку мега фаҳмидам ҷаҳонгир ок мега деревня
саломатим шукронаи Аллоҳи меҳрубон, ранги одам як бандаи муъмин соз мега. хушомадед дӯстони азиз. ҳамин рӯз ба худо хова задам, ай шуморо ҳаматона итонаитон да обуна шавен гуфтана даҳаном дард карда буд ҳамин рӯз. сабзӣ кадем касе мада обуна шава 1 кило сабзӣ метим бугӯ ҳама мешава. ту да мехелӣ махлаби охи ман мебулам да и картошка хӯлак омадам мега дашрак хушомадӣ. ҳамин ту да ман обуна шавам ту кӣ оҳи новый индийский фильм боевик мега. дашрак ту мада обуна нашидаӣ ку? жизнь в деревне. манам шумоя жду обуна шавен ба чанд каналотон. ин ҳамаро обуна шавӣ таклиф мекунед мега. ҳо ҳамин рӯз бовар кун рухшонаҷон ай дастгирӣ кардана ҳамин қабефара шидам мурдам ҳамин рӯз. ҳамин сабзиро мебинам аллергия пайдо мекунам мега. чӣ бабо? хуш бошед сабзӣ мега Дарёҷон. И Дарёҷон кай омадай? шумо хов надорен? мега не Дарёҷон ховай ки ҷо мо на ҳоли мо да соат 10 шидай. дашрак кияй? мега намедонам. мада обуна нашид мара фан кадагаре ҳозир мерам отписатсияш мекунам. боз зангилаш мега тахнаҷон ман да ключ натсен ман канал надорам мега. ҳеҷ гап не. ин бегаҳ ош кардам сабзиёша нахӯрдам мега. чӣ ба? думчик дора барои ҳавай Робияҷон? Мария hello. тахнаҷон қинай таклиф кунӣ нагӯе рухшонаҷон мурдам ҳамин рӯз. амаҷон Робия ош кади сабзира диди дилит нашид бихӯриша? ай қиматиша мегам. о салом алейкум одамои нав дар тарафҳои кӯҳна мебинем мега. чӣ хеле сози Гулнор? хушомадӣ ҷонам. муазҷон чӣ хеле созай?
сабзира наз намебинам да авқот мега. Фаҳмо Рубияҷон. Духтарча чӣ халай созай? модарам отпуск рафтае, мегӯянд ки сабзӣ қимматае. Мега ай Россияда. Ай Россияда ҳо уҷаам қимматае. Дарё асалам киҷо шидӣ ҷони бобо мега. О амаҷони мама сози хуби амаҷони ман мега. Ваалайкум салом мама Умед хушомадӣ мега. Умед ви чӣ ба амаҷон мега. Худо ба шукр соз мега Робия. Кристиана ҷавоб тену хир мега. Ма гап зада наметонум вуқати. Саломаш додам ку. Робияҷон омада раҳмат мега. Омадам раҳмат мега. Сабзӣ баргалиму нумтаъм мега. Видеовлоги навум загрузид шудааст. Интернетам сӯз кор кардааст ки овозҳои пупсик А, Б, В, Г, Д омадааст мега. Харгушакта бар усуна ку як дона сабзи амиҷа партофтам, сразу харгушота роӣ кардӣ ки эфирда сабзӣ партофтаанд мега. Саломат бошӣ мега Робия. Ман ҳам наметонам ҷавоб дода, хонда метонам халос. Амаҷон майлам мемонам мега. Ба дигари каналот лайка намемонӣ сабзӣ? Сабзак лаби ҷӯ ёраки сабзак лаби ҷӯ то арзон нашавӣ ошак намехӯрем дар лаби хок. Сабзӣ ӯ Кристиана заргушоша сар дода ки сабзӣ бихӯримад гуфтаистаю тира гуфтаистайне ки. Ин амаҷони ма апа надидаистай ку мега. Ман мондам мега Ҷаҳонгир. Раҳмати калон Ҷаҳонгир. Амаҷони мама мега. Касе ина Ҷаҳонгир да обунанест обуна шавем ба 4 каналаш дастгирӣ мекуна. Ба 4 каналош эфиртонда лайк мемона. Раҳмат апа тахминаҷон созем хубем. Шумо нағзен кам шоколад хӯр ки кунфу панда мешӣ. Не шоколад нахӯрдаистам. Садои зарафшон омад. Ҳо сабзӣ созам шумо созаки хубӣ мега. Ассалому алайкум ба ҳама дӯстон. Апаҷони ман созӣ мега. Худора шукр соз садо. Худо чӣ хелӣ созӣ саломатиё хубай? Апаҷон 18 лайк мега.
Савзиҷон, раҳмат барои лайкот. 18 лайк Апаҷони Тахмина мега Садои Зарафшон. Иқрабу. Анту работа. Вай аралаш кун. Ман апа нагуфтам тоба мегам. Амаҷони мама меша ҷану сӯз тинч мегам. Валейкум ассалом Зарафшонӣ мега. Раҳмат шукри худованд аст гаштем апаҷон мега. Куляб 19 лайк Амаҷони Тахмина мега раҳмати калон. Сабзӣ худо кишоиши сабзифурӯштатя. Навигари ташаккур ҳама аст шумо хуб мега. Куляб мада шавин мега Ҷаҳонгир. Ва шер бромадай мега. О шерпалангай. Савзӣ чанд канал дорӣ мега. Савзиам хела дорам. Робияҷон чӣ ҳол дорӣ? Бедил 20 лайк задум. Ин Амаҷоно мега раҳмат. Кристиана кадом миллате гап занум қатъи шохӣ мега. Ин намедонум. Ягон қавр омадагиста. Рухшона хуш бошӣ. Ин админкара маззаш не. Апаҷоном мегум мега апаҷон меги тоба мега. Охи апаҷонот мешавм Зарафшон. Сабзи даря рӯз чанд кило? Сабзи даря рӯз чанд кило мефурӯшен меги? Мега. Рухшона Сабзиҷон дидестам да интернетам ба зур тов мехра. Интернет мега ба зур тов мехра. Видео загрузид шудааст мега. Рубия ҳама корома тамом кардам ба омадам шиштам гӯш карда. Фаҳмо. Шурик тиҷи ассалому алайкум. Валейкум ассалом. Болгари ТВ ина як лайки дига Амаҷоно мега. О и номоша ина болгарӣ кардай. Боргалӣ. Ҳамин рӯз ман монда шидам. Ҳамада мешам бо ама 12 минус мекуна. Охи меҳнат кардӣ да ту. Ай 10 зиёд одам ҷамъ накун Ҷаҳонгир. Ман ҳоли пасуда нашуштиам мега. 20 лайк биқаб мега Шурик. Раҳмат барои лайкот. Салом апаи ҷунум мега Саид тиҷи. Валейкум ассалом. Саидҷон додарҷон чӣ хели сӯзи саломатиҳо хубай? Хушомадӣ додарҷон айбари боло гузар. Нӯшигирит сабзӣ номта баргалӣ монди омадӣ мега Амаҷони Рухшона 20 кило мега. Сабзӣ манда обуна шав баргалӣ обуна шав мега. Шурик жду мега. 21 лайк. Ҳазор раҳмати калон барои лайкот Саидҷон. Амаҷони мама фаҳмо мега. Кани дӯстони азиз дӯстони нав мада меҳмон шавен. Ма активни унда ҳамада чотка тамошоҳои видеоҳотона ҳе мега.
ҳамин нуқта вергулоту намонем ба худо прямой хонда рафтаистаме. Апаҷони мама мега Савзӣ нағзай 20 кило 300 сомон кор кардин а ютуб отказ кининак мега раҳмат апаҷон мега ключ те мега шурик ключ ма ҳамирӯз шурик тида дода будам. Амаҷони Робия силката парто мега Сабзӣ мега мама. Амаҷони мама яктаи охи. Амаҷон мега рӯз доодам бисёру шаб доодам нест. Ҳама ховай чӣ намедонам. Намешава партофтам силка мега Робия. Амаҷони Рухшона не эфир дам дар кор савдоҳома ютуб да мемону мега. О мама созин хубин иншаллоҳ мега. Салом сози нағзин апа мега Ситора. Ваалейкум ассалом Ситораҷон чӣ хели сози саломатиҳо хубай? Фарзандакот созан хуш омадӣ. Машина салом сози хуби мега Робия. Сабзӣ амаҷони Робия ози ку ман поиз кунам номта яке меёвамта мега. Мама ғариб бача раҳмат додарҷон нағз шумо хуб мега. Рухшона савдобарак мекунен кадомаш пешрава мега. Машина агар имконият бошад дастгирӣ кунед мега. Мама созӣ мега. Машина алҳамдулиллоҳ соз. Амаҷони мама баъдаи эфир ба 4 канали дигарӣ мубунат мешавам. Шурик додарҷон хубӣ меша нағз шумо хуб мега. Соз мешава мега Робияҷон. Амаҷони Рухшона Сабзӣ пеш мерава мега. Закрипит бикун мега. Закрипит ман кира кардам? Ҷаҳонгира кардагим. Баъди Ҷаҳонгир мекунам. Нахтак нестай дина эфирша девона кардам мега. Буди апай тахмина мега ҳо будумо ахиришда буромада рафтам остак. Робия номи канал Робия Нурова мега. Ассалому алейкум мега апай Шафоат. Апай Шафоат хуш омадин. Салому алейкум чӣ хелин созин апаҷон? Саломатиҳо хубай кору боро ҳама соз. Ассалому алейкум 23 лайк мега. Ваалейкум ассалом Зайнабҷон хуш омадӣ. Ҳама каса нағзин дӯстон. Худоро шукр соз. Сабзӣ ҳамавақт сарбаланд аст дар пеш аст мега. Сабзиҷон раҳмат шав 505 будум 500 шида метестар 1000 шавам ку мега. Одамот агирифтиян мама 23 лайк ҳама каса хубен тинҷен. Худоро шукр соз апаҷон ай шумо пурсем. Сабзӣ силкатро рӯи ку мега Ҷаҳонгир. Мама барои чӣ кам шиден мега Рухшонам. Пупсик ба зур мехона охир дар негр дуромад ай Индонезия қатъи урам гап задам нахта қатъи ҳамон монд ба буромадам. Кимсанов ҳама хубу ноширги вайфай вайрон шид ай ремонта мурдам телефона. Фаҳмо. Апаи Зайнаб сози хуби фарзандо созан иншаллоҳ мега. Пупсик имрӯз чариданида будам 5 кас қаҳр кардай рафтай. Хи гуфтиян имрӯз ина нестай гуфта буромада рафтиян дидӣ ё саршӯӣ рафтиян. Ҳози дудар мател нав заказ кардам. Чӣ хели телефон заказ карден апай Шафоат? Ма бигирен савзиёра мега ма савзиёра бо харгушотона наёрен пешаи хутон гирифтай.
сабзи анав мега. Холаҷон сӯзи хуби фарзанду сӯзан иншоалло. Ҳама каса хуш омаден дӯстони азиз. Ой. Рухшона 5 каса ҳафтаи саршон омада, бояд мега ютуб саршӯӣ бурдаишон. Кристина грехта рафт ку сабзи Тоҷикистон қиматай гуфта. О, нагӯ, сабзи ба худо тоба надурмадестай. Камин бимон мегам. Дударам ҳамаи моделша медона, гуфтам як тел бихар ки сарфароша брам. Фаҳмо. Оҳо, мамаҷон, мега Рухшона. Баъд дар меҳмонӣ чӣ чариди ки мамаҷон ку нақл кун? Шафоатҷон биё меҳмон шав мегам. Сабзи дар силкат намешавад ромада мега. Ин дига ку мега Ҷаҳонгир. Робияҷон ҳама хубу? Таспи бачаҷон ай 41 нафр намефрояд зиқам. Ҳолиам нафр омада апай Шафоат? Ман пага видеора мепартом. Попсик ту тамошо кун оби даҳанат брава мега. Гап нест мама зиқ наша айма 10 та гум шидай мега шурик. Во ҳами амаҷони мама буд ки ҷои охириш ош хирида бо ман мегум ки боша мега. Ютуб ҳамаро дарди сар кардай ҳо нагӯ Рухшона. Касе ҳомила бошад тамом мегам. Кимсанов канали асосӣ ман ҳамун навигарӣ мега. Сабзи 33 шидам мега Робия. Мамаҷон иншаллоҳ мешам насиб мегам. Шафоат апаҷон сефикон нурафен тин шапаҷон. Не ҷонам амирӯз бо уколу капел мондестян бо худо шифои комилаш тия апаҷон. Сабзиҷон ғамша нахӯр сабзи қиматай ош намехӯрӣ оши тупа мехӯрем мо мегам. Шафоат апаҷон аз офтоб набоша чанқай. Апаҷон ҷиянча не бачашона мега. Муҳиддин приветик привет Муҳиддин чӣ хеле сози саломатиё хубай? Худованд шифои комил тияб холаҷон мега Робия. Муҳиддин салом алейкум созен хубен? Ва алейкум ассалом Муҳиддин чӣ хеле сози саломатиё хуб додарҷон хуш омадӣ. Майли хоби хуш ман рафтам хоби хуш барои ҳамаи шумоён. Майли Рухшонаҷон шабои хуш хуш омадӣ ҷонум. Амаҷони мама мега Сабзи ҷонам бачам дар ватан аст худам дар ғарибӣ худованд нигаҳбон бошам. Омин. Ман ҳамо бачаша ма ҷиянчаи худам яъне апаҷони тахмина. Фаҳмо. Худованд шифои комил биде мегам. Рухшона киҷо рафтӣ бесту чахчах кунем мега Робия. О мухаҷон биё ай бола гузар чвертики.
амаҷони Шафоат худо шифоти амин мегам. Алҳамдулиллоҳ соз раҳмат апаҷон хуш бошен. Якум омадам одамай ки иқа хуш омадӣ мега. Фаҳмо. Хуш бошӣ. Ҳама сози хубӣ? Мама сози хубӣ? Иншоаллоҳ падар модар хубан. Иншоаллоҳ фарзандот чӣ хел? Сарам тов хурд мега. Нагу савзӣ. Бачаҷонум 26 сола 3 июл даромад. Аввал духтар занаш касал шуд. Вайҳоро сабук қапидааст. Бачама сахти бад қапидааст. Шафоат апаҷон шифои комил ато кунад. Омин. Аллоҳи меҳрубон дардаша метиҳад, шифошам мебахшад. Иншааллоҳ. Рост мегӯй мама. Муҳиддин сози хубӣ? Падар модар созанд? Иншааллоҳ мега. ҳама каса хуш омаден дӯстони азиз. Мухаҷон раҳмат. Нағз ҳама мегам. Амеҷун алҳамдулиллоҳ сози хубӣ? Иншааллоҳ. Мама ҳамеша соз бошин мега Муҳиддин. Мама ячи пурсимад ина дина нахтак видео кардку. Ина ҳамин программа қатива неки як кунҷа кишта худша нишон дод. Ҳава ячи хелӣ мекунӣ? Ина ман иҷара зер кардам наметоваку. Видео ҳичи нанависондай. Ҳава ячи хелӣ кунам. Шафоат апаҷон қариб чени ман буда. Иншоаллоҳ нағз мешава мега. Раҳмат додарҷони муха мега. нишон метиҳад мин мега. Раҳмат духтарҷон. Мама бачаи ман иштиҳо надорад савсем. Ла мега сабзӣ. Пупсикҷон агар фаҳмидӣ мадам ёд бите мега. Худам наметонам унахта пурси ай. Агар то мехона ҷумлара ки ёдаш мегирем. Охир не та ҳамун рӯз карда будӣ каляскат қати рафта истода будӣ. Ҳамин программа қати мекунӣ ки таам. Нишон додику рафта эфир карда рафтӣ. Авай гирдак датра нишон додагӣ буд. Пупсик кия иҷада мега сабзӣ. Пупсик намедонам. Мамара пурс мама мега. Кира мега ба фикрам пупсик гуфта сабзӣ. Апай Шафоат биен буличка мехӯрем. Муҳиддинҷон хубӣ? Бачаҷони қандам. Падар модар ҳама хуб аст? Иншааллоҳ хуб бошен. Шафоатҷон айтаст бу гармира мешава. Писарики ман 9 моҳа як ҳафта ба таз будан. Иштиҳош камай. Вози ай гармира мега. Рост. Даруни ҳамун программа дро видеоша гирён кун. Май даҳак нишон метиҳа. Худи авай программа рафтан дар курай бу. Алҳамдулиллоҳ соз раҳмат ҳама хуб мамочка. Пупсикҷон медонӣ чӣ хеле кардам? Ютуб бро ҷои суратгирӣ видео кунӣ будро тамом мешава. Фаҳмо. Чокади Робия.
эй пупсик, ма ай ҳама ҷо мером, ҷои сурат медорам нишон дод, мега. Фаҳмон. Намедонам, келинам фикр карда ба хотири кӯдакаш хест аст. Бачам не 3-4 рӯз аст, таспаш ҳеҷ намефурӯяд. Безеб ба худо тасп нафурӯям. Хай худованд худаш нигаҳбон боша. Худо лиссоз мешава. Апаҷони Шафоат. Мама, нома ба шикаст нагир, хоб, мега. Сабзи ку запис экран қатӣ куну мада ватсап да парто ма кунум, мега мама. Пупсик апай тахмина, мега. Раҳмат тахминҷон, бовар кун абеди оши туппа хӯрдагим аст. Оши туппаам зӯрай апаҷон. Ҳай марда ки ман на оши туппа мехӯра, на угро мехӯра. Ҳеҷ чӣ намехӯра, хеле чизо. Аллоҳ таоло шифои комили оҷил атошон кунад, мега Муҳиддин. Зули Каримова 26 лайк. Раҳмат ҷонум барои лайкотон. Хушомаден. 6 дамраҳи мардак ма нигоҳ карда, як чашмум дар дара, як чашмум дар тел, мега. О нагӯ. Амаҷони мама мега ма и программаро надорум охи, мега Савзи. Муҳиддин ина агане гап нест, мега. Муҳиддинҷон саломат бошен, мега. Шафоат апа марам оши туппада будам, мега. Ма як бор гузарондум, ҳамихелӣ кардум, шид, неким эфир кор накард, мегам. Пупсик ӯ язна ранги шӯи ман будай. Намехӯра, даже гӯшт намехӯра, мегам. О, язнат намехӯрам. Мега ки фақат макарон шӯрбо ку, фақат макарон палов. Не оши туппа ҳеҷ чӣ надошт. Як пиёз каме сирх кардам, об андохтам, бе равғану бе любӣ. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Шаҳноза чӣ хеле сӯзи саломатиё хубай? Ай бари боло гузарку Шаҳноз. Савзи майли олӣ миёвмуш, мега. Апи пупсик кӣ боша? Ман надидестамш ку, мега. Ту намебинӣ пупсика. Пупсик худат мешавихи Савзи. Мама тира гуфта истай, мара не. Сӯзи шумо ҳамакаса. Худора шукр соз Шаҳноза. Чо кади коро чӣ хела ай кор биромадӣ? Шаҳнозаҷон ва алейкум салом. Омадӣ, мегам. Шафоат апаҷон мада обуна шав, пага бин оши туппаи кадаи мора роҳат мекунӣ. Ба қонуну қоида файзабодский, мегам. Ту худат ай Файзабод мешӣ? Мама. Алейкум салом Савзиҷон. Меша шумо соз аҷалм, мега. Мамаҷон шӯлаи оши туппаю қатиқиро дӯст медорам. Ош макарон, ош уқа дӯст намедорам. Сабзи оли майдат ба пупсика дидана, мега. Майдаи, мега, ба пупсика дидана. О амира бугӯ. Кофта гашта гам назан дига мама. Мон бикова. Шаҳноза сози хуби чӣ ҳол дорӣ? Амаҷони мама ҳоли дро биков миёвиша, мега. Савзи Шаҳноза омад. қаврат меканак, мега. Ҳо омадум. Хона доим эфири шуморо нав дидуме. Хелаш гузашта ба фикрам, мега. О, як соат шидровна. Ки ай ваҳдатай, мега Муҳиддин. Амаҷони мама, мега. Пупсик ҳова бибию бобои ай ҳамуҷана фаҳмо. Худат ай киҷо мешаягани? Робиаҷон алҳамдулиллоҳ, мега Шаҳноз. Шумо сози Робиаҷони асал, лекин ҳамаш гап будааст. Ягон чӣ сер
равған намехӯрам, лекин қаддам 165 аст. 90 килоем. Ваҳ, ранги ман будаин. ҳози ҳама эфир нагреза шида паи Шафоат. Шафоатҷон ҳо анамухе уши туппа мекунам. Мо занакҳо мечарем ки таваққа мелесан мега. Шаҳноза айбари боло гузар ай поён шин мегам. Амаҷони тахмина фаҳмо мега савзӣ. Савзӣ миёвем мега. Раҳмат Шаҳноза соз. Худам ай душанбе. Ҳа фаҳмо мамаҷон. Амаҷони мамаҳо иншолло миёвӣ мега. Пули майда дорӣ да кисад? Ё да картаямаш? Майда дошта бошӣ, агар не пага сари картара биги бира ту 30 рубл мара бите, ман 2 та об биёрам сари қатид мерам. Ба 6 та мешава. 6 та не 5 та мешидай обмон. Ба рӯзи чоршанбе насиб боша кор рафтам, шаб биё ба ҳамҷора 4 баклажкара гирифта ба 2 таи меёрем. ҳа Шафоат апаҷон, марам любой чира мехӯрам. Ширинӣ бисёр ай 49-51 кило боло намешавам. Қаддам 162, ҳеҷ гоҳ фарбе намешавам мега. Қанду қанфет, самбуса ҳечи на мехӯрам. Фақат шӯрбо, кани каша, овсяни каша мехӯрам. Уқа фарбе нестам аку мега. Мо килои ману мардакам алӣ шидаст. Мардакам 68 кило ҳай, ман 90 килоем, 89 килоем. 90 кило мега савзӣ. Шафоат мани каша фарбеҳ мекунам мега. Овсяни каша фарбеҳ намекунам мама. Апай Шафоат мани каша нагуфтааст ё овсяни каша гуфтагиай ку? Худо қувват тия одамои 90 килоа умри дароз тия омин мега. Савзӣ чӣ кор дорӣ охӣ мега Шаҳноз. Шаҳнозаҷон чо кадӣ? Мамаҷон шумо аз душанбе ман ай райони Рӯдакиам мега Робия. Ай апай Шафоат. Ман шакаробу қурутоб нағз мебинам, ширинӣ намехӯрам. Ҳо шакароб қурутоб боша як тавақчаи ҳамин 2-3 одама дорам, ҳавая пир мекунам, не ки қарак мехӯрам. Апай тахминат ина дар эфири Нахтак Оишагул гуфт ки ман соли 2009 дар турма буд, ҳама гирехт. Ай ба ҷои тюмен бигад тюрма мега. Тоба дина шав гуфтак. Не надорум ватсап мега Шаҳноза. Шаҳноза ту ватсап гузарондӣ мега савзӣ. Пупсик бухон мани каша гуфтаистай мега. Гуфтагиай мега. Охи ҳам мани каша гуфтай, ҳам овсяни каша гуфтагиай. Шаҳноза қавақота тарафум надоз, мегӯй и саҳар завтракта ман хӯрда бошам мега. Сабзӣ ман набудам, чӣ кор кардӣ, кия гап додӣ, ку худут қоил ша мега ба хубӣ. Шаҳноза бигзарон мега. Шафоат ман ай пеши циркм мега. Овсяни каша, мани кашаро камтар, шир обша бисёр мендозам. Ред кам мехӯрам. На он қадар бисёр. Мама куштима ай хандара мега Робия. Шурик салом алейкум. Ҳама каса дар канали мо ҳам обуна шавед мега. Касе ина Шурик да обуна нест, обуна шавен.
Шаҳноза қатъӣ ҳеҷ ка гап назадам. Ина одамои эфира бугӯ мегам. Пупсикҳо ва ҳеҷ ка намондум. Да эфир ай хандара мурдем мега. Тӯба аҷоиб духтарае ҳамай Оишагул. Ба худо ҳамита одами зурай. Духтари зурай. Ҳаммада успед мекунад ҷавоб доданда. Ҳама қатъи салом, ҳамара саломша алек мегирае. Ба худо беҳад инсони зурай. Охи вақт надорум сабзиҷон, мега Шаҳноза. Шаҳноза жду мега. Аҳ, аз пеши цирк додарум да 82 хона шай мегам. Оишагул неста эфирда мега. Не, ҳози нест. Ба фикрам ҳози меоям. Вода мумкин уже бомдод шидагиай. Робиаҷон Оишагул дина ростӣ ҳамара гирезон мегам. Шаҳноза силката парто мега шурик. Ҳама каса хушомаден дӯстони азиз. Хоб надорӣ ту? Мама ҳамин рӯз мада ганда соати зур додай. Саҳарӣ дидам соатам чӣ буд 441 буд. Пас ай абед дидам 476. 30 чанд соатам додай ҳамин рӯз худора шукр. Ҳо Оишагул қатъӣ дина ҳам хе масхара кардем. Бо мега ки турам мегирехтӣ агане ту мена намедонистӣ. Ман ба гуфтум ки мегуфтум ки марам 2009 будум кадом сезонда ай хандара мурдиме мега. Хайр ҷонам дар ҳама Тахминаҷон ҷон танҳо номша нагин. Ман дӯсту мусофир аст гуфта қатиш суҳбат кардам. Чӣ гапҳое гуфтааст маро. Фаҳмидам апаҷон. Хай ҳама хела чо мекунен апаи Шафоат. Одамо ҳар хелан. Тӯба кардам. Ман дар ҳамаи ҷо чорниш кардагим апаи Шафоат. Нест Оишагул ай дайдугӣ омадай бефара ховай мега. Ӯ дайдугӣ нарафта имрӯз. Имрӯз денраждени мардакаш буд. Хомшӯрбо карда буд, манту карда. Ба фикрам хестагӣ ҳанӯзи ба фикрам намозда. Ҳози медуроя ба фикрам да намедонам. Апаҷон тахмина эфирамон пеши язна бира мо суҳбат мекунем мега. Не даи гармӣ мо ҳамин пеши оинада шиштам. Ҳавои тозада. Чӣ хел зур ман имрӯз нолам мега. Якеро дӯст гуфтам душманам шуд. Дигареро ёр гуфтам қасди куштанам шуд. Худованд ба ҳар инсон ақлу фаросат диҳад. О рост. Шафоат апаҷон 82 ай мо дуртарай мегам. Туя дора Оиша мега. Туй дора Оиша. О. Просто и доступна. Салом алейкум ба ҳама. Ва алейкум ассалом. Просто и доступна. Хушомадӣ хоҳари ҷон. Ай бари боло гузар. Оишагула ман гуфтам тайёр ша мерем пироги ма сабзина шидак. Оиша мега аку ту қатъӣ равам дастархони мара ба худат гузаронӣ. Мега Дина. Беҳад инсони ҳамин қазурай ки Тахминаҷон ман ягон сири паноҳ надорам. Ман умрам ба ҷое расидааст. Чӣ қадар ҷонам дар ҳамат.
چی ده ها رسیده چی در کار جانم در همت خیلی زیق نشین اپا جان اهمیت نتین سرتونه ویران نکنین و خیلی نگو اپا جان را پیشش خرسندش نوشرگی کاراد رو بیت هم بلوچه شده 28 лайк 1000 rahmati kalon просто доступна барои лайкот хоҳарҷон чо кади сози тенҷи саломатиҳо хубае фарзон мамаҷон медонам хело дур аст шафоатҷон ҳо ман 2 сол набудам дар душанбе мегам ваалейкум салом хуш омадӣ просто мега рубия просто доступна хуш омадед мега хуш бошен рубия мама умеет всё тиҷике ту паспортут кадом саҳай тоҷикистона ё ани россияй будилинг дамонди танҳо ӯ қатъи ман связ кард барои духтарам гуфт ман гуфтам ховарҷон аз эфири ютуб бо касе бовар нест гуфтам ба ҳамута ҷур шуд фаҳмо маам гап мезадам дар телефон қатъиш чорни кадумӯзи раҳмат наз апаҷон гаштем шумо чӣ хел худора шукр соз илҳомиддин салому алейкум ба ҳама ман омадам чанд рӯз набудам чӣ гап шид мегам ҳеҷчи не илҳомиддин сози тинҷи касе фарёд дорам асалакози видеои мощный загрузид мешавад бачаҷони мара тамошо кунед табрикотона қатъи дуоҳотон фаромӯш накунед шербачаи ман 9 моҳа шид мега гап нестай мама ман мардакам бия мерам мега рубия ок мама мега рубияҷон рост мега ба умеди ютуб нашин а ютуб ҳечи фоида нест ман двойноюм ҳамон гражданство ҳам россия ҳам тоҷик апои тахминан ман ай кӯдаким иҷа даем донишгоҳам ҳамиҷа хондагиам фаҳмо мамаҷон фаҳмо бараки хокози бо хиррас када подписчикои мара нагирезонӣ мардум одами харобам хиррас мекардасан ассалому алейкум ба ҳама дӯстон як бори дига ваалейкум ассалом садои зарафшонӣ хуш омадӣ касе простаи доступна да обуна нест обуна шавен хоҳармона дастгирӣ кунен имя салом ваалейкум ассалом имяҷон амин рӯз эфири як назар ки диромадам таҷмама ҳамуҷа дидумад беҳтарин робияҷон кори худат хуб аст духиро бо бастар бизан робияҷон мега шафоат апаҷон ҳо ман то бачаман алла мегум дадаша пеш ай бачааш хоб мебара мега апаҷон чӣ ба механдӣ мега садои зарафшонӣ апай тахмина биёя дастгирӣ кунен ман 1000 шам кам монд мега охи додарҷон чо кунам ина бугӯ ман туда обуна ҳастам дигаро хай биёяд чита кашол кунам агане ина касе ҳамин илҳомиддин тивида обуна нест обуна шавем хай додара дастгирӣ кунем 1000 шава айдуми ин хай бо ҳамамон мисол сарҷамъ шавем як одама 1000 кунем ба бо дигаримона 1000 кунем инам хеле дастгирӣ кунен охи хурхур драки эфира
ҷамбаз кунӣ пешаш. Сари ҳарфша бигӯен, мега имя. Чира? Апай Шафоат кира мегӯен, мега ҳа. Насибам аз фалак танҳо алам буд, зи умри бевафо як раҳ ситам буд. Набуд осудагӣ дар сарнавиштам, ҳама ғам буду ғам буд. Беҳтарин. Ва алайкум барсалом Зарафшонӣ ҷон, хуш бошен мегам. 29 лайк мега Зебунисо. Раҳмати калон Зебунисо барои лайкот. хоҳарҷон айбари булугзар. Просто даступна имрӯз дайдугида будам озӣ як лав тамошо кардан мерам видеоҳои ҳамара мегам. Кошки то абад намирад модар, ё ҳастии ҷовидон бигирад модар. Меҳр аз саросару вуҷудаш то ҳаст, эй кош ки поён напазирад модар. Беҳтарин. Фаҳмо. Имя ҳеҷ каро духтарҷон ҳечи нагуфтем ҷонам. Ҳама тинҷаст, хуб аст. Ҳама каса хуб бесозед иншааллоҳ, мега Зебунисо. Садои зарафшон Шафоат апаҷон хуш бошед мегам. Ҳамуҷа будам, мега имя. Илҳомиддин ина ман меҳмонат мешам, шумо низ биёен ок мегам. Ман 930 шидам. Қариб омадаи додарҷон, вале иншоаллоҳ мешавам. Адурзада 1000 мегзарӣ. Шеъри мара хон апаҷон мега хонда истам. Фаҳмо апай Шафоат мегам. Апаҷони Зебунисо сози фарзанду созан иншааллоҳ. Роҳила салом, ана ман омадам мегам. Ва алайкум ассалом Роҳилаҷон. Биё хуш омадӣ. Тахминаҷон аз эфир ҳечи фоида нест, мега апай Шафоат. Медонам апаҷон рози ман 10-15 минут бестам мерам насиб бошам. Зебуҷон апаҷон биё созен хубен, ҷиянчаҳо хубан. Модари шабзинда дорам, зинда бош. Эй гули андарбаҳорам, зинда бош. хоки поят сурмаи чашмони ман. Шодиҳои рӯзгорам, зинда бош. ханда месозад ғамам аз баданат. Эй азизи ғамгусорам, зинда бош. Беҳтарин. Илҳомиддин обуна будагем шумо ба баҳрам омӯхти тамоми ину он. Беҳтарин омӯзгорам, зинда бош. бо дуоят саҳл гардад мушкилам. Эй кушоишҳои корам, зинда бош. Беҳтарин. Коммент кардам, мега просто даступна. Роҳила хуш омадӣ мегам. Эзоғи сиёҳ куҷо мерай гушод. Кар хабари маро ба пеши очаҷоном бар. Аввал ки рафтӣ гирьяву зори ма бигӯ. Бовар ки накардам доғои ҷудоима бигӯ. Апаҷон шумоам бе ҳад шеърҳои зур медонед, на? Ман садқа ба хоки пои тиам модарам. Ман садқа ба дуоҳои тиам модарам. Ту рафтӣ аз ин дунё модарам. Бе ту ин дунё торику холист модарам. Аҳсан. хуш бошӣ Робиаҷон. Илҳомиддин афандӣ гуфтай биё меҳмонӣ ман шав. На шав шумода меҳмон шидам. Обуна класс коммент мега. Ҳо раҳмат шукри худо хубем созем ай шумо пурсем. Чокади Роила мега шаб бахайр лайка гирен мега Осияҷон. Шаби таам бахайр боша хоҳарҷон айбари булугзар. хуш омадӣ. раҳмат барои лайкот. Имсол чӣ сол аст рӯи дилам лаҳҷа ало гирифтааст. кунҷи мазора очаҷонам кунҷи мазора хона гирифтааст. кош рӯзи қулфи ғарибӣ бишкана равам сари хоки очаҷонам ормони дилам бишкана. Хонда натонистам хай нуқтавоша намемонен.
Холаҷони Шафоат хубен, мега Осияҷон. На хайрият, тели ман гирифтам, давида эфир омадам, мега. Фаҳмо. Осияҷон, апаҷон хуш омаден, мега саломат бошен. Юсуф тиҷӣ, ассалому алайкум ҳама каса хубед бародару апаҷонои азиз. Ва алайкум ассалом Юсуф тиҷӣ, хуш омадӣ дударҷон, айбари боло. Диёри арҷуманд мамае, зинда бош ватан. Ҳамаи шеърҳо бовар кунед тамоман ҳаёти ман буромада рафтае. Ай тори ҳаво нусхаи зар мегирам, ай очаҷони зери хокам алам мегирам. То сар ба сари очаҷону мераса, сангҳои хандаки Москваро дар ҷигар мегирам. Зинда Роҳила хуш бошӣ, мегам. Хуш бошен Муродило. Ва алайкум салом, мега Роҳила. Номи пешина чӣ буд, мегам. Роҳила, омади короҳои янгашкара кардӣ ё ки нокада омадӣ? Раҳмат Осияҷон, ҳама хуб аст, шумо хубен? Тинҷен? Зарафшон ҳамӣ буд, мега. Мама, мега Рубия. Мама ватан дӯсти сахт будаен, мега. Ҳамира бугӯ Осияҷон. Мама давомаш чӣ, мега. Давомаша бига, агар шумода навбат намеоя, клеш хабшӣ. Зебоҷон хубен, чӣ ҳол дорен? Охи ман рӯбоӣ намедонам зинда бошене, дӯстони азиз, ватан. Шукри Аллоҳ наст, шумо хубен, мегам. Зебонисо давомша, шумо припев бихонен, мега. Апаҷони Зебонисо камнамой шидаӣ, мега Робия. Осияҷон хубен? Тинҷен ҳама каса? Раҳмат. Мама ҷонам, ҳам қайнигош кадом хорава гуфта аҷӯза хоб намекуна, унавай дуруға хоб намекуна, мега. Давомаш дарози баъд, мега Осия. Не, ман дар ҳамин ҷо, мега Осиям. Да 11-солагим хондагиша ёд гирифтам, хондагим ҳамиқаша ёд гирифтам, мега. Беҳтарин, мега. Биё як дона ёрам, биё ду, биё себу анорам. Подписчикошам, зинда бош, Тоҷикистон озоди ман. Ин ноширги корот, Зарафшон. Роҳила, мега мама. Ина касаи Юсуф тиҷӣ да обуна нест, обуна шавен дастгириш кунен. Апаҳо, акаҳо ҳама каса як дастгирӣ кунен. 1000 шава айма кам монд, мега. Ина Илҳомиддин дам обуна шавен, касе обуна нест. Ман ҳамаша ёд надорам, мега. Марда ки ман трактора заводид кард, рафта истад оста. Ман байта намедонам рӯбоӣ мегӯм. 300 ғазала баҳри ҷудоӣ мегӯ. 300 ғазала баҳри ҷудоӣ нашудак, ай тақдири сӯхтагӣ рӯбоӣ мегӯм. Ба худо беҳтарин. Ҳамаша шумо навистаистен, апай Рубия? Ба худо дастатонам компютер шидаӣ. Ман ранги шумо нависта наметавонам, дилам танг мешава. Охи рост мегӯ, мега Роҳила. Поехали, пупсики. Сар ку, мамаҷон. Роҳила, фандам накун, имконият боша ягон камен монд, баъд гапут мегӯм, мега. Нисо, ту модари ягонаи зинда бош, ватан, Тоҷикистони озоди ман. Ки Зебонисо, ту ира нагӯ. Россия священная наша страна, ту ҳамира бугӯ. Ин шеъра аз ёд ку ака. Апай тахмина кам аймара эълон кун, савоб шиствам ҳуй шава, ҳаматона савоб мемонам. Илҳомиддинҷо, ина закрепитам кардам, чанд бор эълонот кардам. Ҳамин рӯз ҳамин обуна шавен гуфтана, ба худо ҳамин даҳанум дар када рафте.
ҳамаро ина гуфтаистам, ҳамин одамои кӯҳна манохинав нашидиянд. Ай муродило, мега олуча гули бодом, ман чойрезаки кишавм, мега айма. Кошки намешуд хонаи очам дар гузарам, кошки ки намедидам, намесӯхт ҷигарам. Ҳар гоне бо сӯи хонаи очам менигарам, об аз дида резаю хун, ай ҷигарам. Худоё, Роҳила чойрезаки янгаҷонат, мега Роҳила чойрезаки админка, апаҷони админкам биша, мега мама, мега ҳози ма админкара относиться мекунам ба калом. Мара ҳурмат мекунам ба худам ин садои зарафшонӣ ки молодес, раҳмат ба падару модарат. Раҳмат доре, апа зинда бошӣ, мега. Ина касе Илҳомиддин да обунане силкашон да боло кашол кардагиам. Обуна шавен, дастгирӣ кунен, додармон пеш брава, пешравии додари мо пешравии мо ҳам мешавад, барое ки сообщество мемонад. Бигирен ҳама каса обуна шавен, касе обуна нест. Ман обуна шидагиам. ТВ Ҳамадон. Ҳамин ТВ Ҳамадон кин куҷо гузаштагӣ буде? На салом, на алек. Ин роз силка овардаистае Ҳамадон. Апаҷон хабкм, мега садои Зарафшон. Зарафшон ҳо охи ма чойрезаки апам мешавам, мега. Олуча гул кач сандуқа пур кард. Бада лаънати мӯйсафед кампира сур кард. Илҳомиддин, мега Илҳомиддин, ман шидам, кани шумо нашидаен, мега. Якум бор Москва омадагӣ будам, байт хонда гирья мекардам. Яке начальникон пурсиданд, илтимос русӣ перевод кун байта. Бад кардин апае ки шафоат. Зарафшон тоба гӯ, мега. Роҳила, ман я чӣ фаҳмидам, будро камермон имконият боша, мега. Апа салом додум ку, мега. Надидам Ҳамадон. ТВ Ҳамадон сӯзаки хубаки меҳмон шав, мега. Пештар дуромам, кор биромад, нав дуромадам. Мумкин, намедонам. Баъд аз пеши худам гуфтам, мамочка, моя не ругай, моя дети далеко очень тяжело. Чунон урусҳо гирья мекунанд, бале. Ани Робия нахонди тахмина, мега. Ку Робия чӣ навистааст? Ай хона биромадам, дастам ба сарам, аяҷонам ҷудо шидам, доим касалам. Очам мега ая касалат, бехабарам, дар гӯшаи ғарибӣ рехтаи ҷигарам. Беҳтарин ҷонам. Ира Зарафшон. ҳолиам суҳбат дорен? Ман як хоб гирифта хестам, мега. Ҷурабек, мама як каменмон мешамад, мега Ҳамадон. Каменмони ҷош дамешамтон. Роҳила, гумша, ай пай кори худат шав, дигар корот надорам. Ту мара вапше ҷавоб наметӣ да эфиро. Гап мезанам, ноз мекунӣ, хутаким ки баланд мегирӣ. Ма амиҷадам, хоҳари мара чӣ гуфтаисти ту? ТВ Ҳамадонӣ биё, мега мама. Ҳама каса хушомаден. Хайр ҷонам, дар ҳамат худованд дар ҳаматон хубои обод, тани сеҳат, хотири ҷамъ, хубои раҳмонӣ. Ман гуфтан мехонам, насиб хоб мерам. Хай апаҷони шафоат, ҳазор раҳмати калон ки омаден
барои дастгириётон раҳмати калон шабҳои хиш муда дамои наз иншоаллоҳ пага бо гап мезанем. Ай хона буромам бо сад дарду алам, ку ҳамон даста ки хабар гирад ҷигарам. Зарафшон ё тоба хондаистм бо чит мефура, мега Роила. Роила аҳамият наде. Мама апашка гап нест комент монда бошӣ. Ина медиром мега. Гум шен ин хел шер нанайсен зиқ шудам. Очама ёд кардам. Иҷа ҷои ма нест срочно рафтам. Хубои хиш мудам мега. Шавои хиш. Хай холаҷон дар паноҳи худо бошен мега. Чифи ҳамадон мондам омадам мега. Видео толиам загрузка шидааст ай пупсик? Садои Зарафшон пага билет гир пар пеши очаҷон рав мега. Худат гумша мега. Илҳомиддин чанд шидӣ? Як-ду кас обунат шидан ку ай эфир. Манам рафтам. Худо ёратон бод беҳтарин шоиро мега. Майли Килешҷон хай шавои хиш. Ҳо пупсик ма иҷа даем суст рафтеста қариб омад мега. 932. Ина бо чанд камонд? 68 таи дигай? 68 нафари дига ёфтан дар корай. Жизнь в деревне. Хуш омадин. Робия овоз таброр ки меганд роз кадаисти. Акай Илҳома дашен мега. Ина Илҳомиддин жизнь в деревне да обуна шав ба чанд каналош обуна мешава. Роила ноз мега. Гумша апаҷон бо тарафи шапалоқ задагиҳора мега мегирӣ. Тоба якум бор дидаистам мега. Гумша апаҷон мега. Ё хоҳари ман охи. Хоҳарома ғам наде. Хай апаҷони зебунисо паноҳтон бар худо. Биби Оиша духтарбанӯзи уча. Салом дугонаҷон. Сози хуби чӣ ҳол дорӣ? Кӯдакот созанд? Шукронаи Аллоҳ соз. Биби Оишаҷон худо чӣ хели сози? Саломатиҳо хубай? Фарзандакот чӣ хеланд? Созанд? Мама хабартон гирифтам апа мега Ҳамадон. Робия ма гум намешавам мега Садо. Жизнь в деревне. Ина касе жизнь в деревне да Ҳамадон да Илҳомиддин да обуна нест. Обуна шавен дастгириитон мекунам. Садои Зарафшон дам. Салом алейкум Амирҷон Муродов мега. Ва алейкум ассалом. Хуш омадӣ. Жизнь в деревне да ма ҳастам мега Илҳомиддин. Роҳила қабша миёем ду каса мега. Хаб кунагане апаҷон мега. Меҳмони нави шумо ҳастам мега Амирҷон Муродов. Ҳазор раҳмати калон меҳмонҷон дастгирӣ кардӣ. Хуш омадӣ. Силката биёр ман дар боло кашол кунам. Амирҷон Муродов. Силката биёр маам обуна шавам туда дастгирит кунам. Ва алейкум салом мега Роила. Бишен коммент бимонен мега. Жизнь в деревне ма шумо да шидам шуморам шавен манда мегам. Ина каси Амирҷон Муродов да обуна нест. Обуна шавен дастгириш кунен шуморам дастгирӣ мекунам. Ай
киҷоши силкашам аз закрепит кардам ку. Ина ҳама касоя дастгирӣ кунед, мега нав 37 будаи Амирҷон. Мадам обнашен мешамтон, мега люблю готовить. Ма омадам, хуш омадӣ, люблю готовить. Айбари булук зарку. Робия апа меши, хоҳар меши, то худат меби ман Роҳила люблю меқапе, мега. Зарафшон хотири номи апам будай Ҳамиҷа, мегӯ. Бале, мега Амирҷон. Любит готовить. Сӯзи хуби сӯзи чил дори кӯдаку сӯза. Мара хабар намегирӣ, ягон бор намебинамтон, мега. Роҳила бисёр коро мекунӣ ту мара холе, мега. Зарафшон. Салом алейкум, Зарафшон. Робия хабар гирен, мега. Робияҷон, ина касе Амирҷон да обуна нест, обуна шавен дастгиритон мекунад. Робияҷон, шукри худованд мо сӯзем. Шумо чӣ хел фарзанду қатъи ҳама каса сӯзен? Бибиоиша шидам та, мега жизнь деревня. Жизнь раҳмат. Роҳила Зарафшон. Ҳамид ту янгам набошӣ, иқа чақам шидестӣ, мега. Садои Зарафшон канали морам хабар гирен, мега Амирҷон. Сӯз мешавад шукронаи Аллоҳи меҳрубон. Апай Роҳила шав омада, мега жизнь деревня. Ина касе жизнь деревня да Ҳамадон да Амирҷон да Бибиоиша да обуна нест, обуна шавен дастгирӣ кунен. Ина Илҳомиддин, силкаш да боло. Люблю готовить. Тамом, ман дига намегӯ, бефара шидам. Наз раҳмат Бибиоиша, шумо чӣ хел? Мебинамтон насиб иншаллоҳ. Жизнь хабар гирен, мега. Роҳила обуна шав илтимос, мега. Роҳила. Садои Зарафшон. Робия тоба чӣ мегӣ? Бугӯ охи ҳам апа мешӣ ба фикрам. Натарсида гап задам, бигӣ ин админка апаҷоном намефаҳма, мега. Ман омадам, мега Даширак. Хуш омадӣ. Даширак ту мада обуна нестӣ? Ман аматписатса мекунам, ина гуфтамонума. Апаҷон ҳами Зарафшон аниқ ҳами янгамай. Ба ники бачагӣ буромада мара пойдест. Ҳамира мегӯмам, Роҳила. Амирҷон гап ёқ, мега. Дарё влог. Салом. Ваалейкум ассалом, Дарёҷон. Чӣ хели сӯзи саломатиҳо хубай? Фарзандакот сӯзанд? Тинҷан майдаакмон чӣ хелай? 34 лайк. Раҳмат ҷонон барои лайкот. Влог апаҷон хуш омаден, мега. Бибиоиша меша, мега Роҳила. Дарё влог. Ҳама каса нағзен сӯзен хубин. Апаҷон шумо нағзен? Худоро шукр нағз ҷонон. Имрӯз видеота тамошо кардам. Бачаҷонат навия моҳа шид. Ман як хиёл кардам як 2-3 моҳа шиден. Зебонисо видео надорӣ ку, мега Дарё. Хуш бошен. Садои Зарафшон. Салом, мега Даширак. Амирҷон, ман шудагӣ да шумо ҳоли дидан бо зангулаш ҳастам, мега. Роҳила тоба бугӯ пеш ай гап заданат фикр кун, хафат мекунам. Тоба, мега.
салом ба ҳама, мега нахтак. Ваалайкум ассалом нахтак, хуш омадӣ. Шукронаи худо нағз раҳмат апаҷон, ника калон кардестам. Зур ба худо имрӯз видеода тамошо кардам. Ошад амиқа тамошо ош форид ба гуфтам ки дер шид хаяко. Накардам, насиб боша пага ош мекунам. Силка Роила мега апай тахмина сӯзи хубӣ мега худоро шукр соз айта пурсем. Овоз ҳаст мега ҳо ҳаст. Ҳо апаҷон як ҳафта шид да яммо ҳагиша. Фаҳмо ман хиёл кардам ҳоли яммо. Шумо 2-3 моҳа шиден дарё. Бо ҳамин рӯз видеота тамошо кардам. Ба мегум ҳамин кадом числа боша ки видеои нав будай. 4 рӯз пеш ба фикрам ай намедонам. Ё 4 соат пеш буд, ё 4 рӯз пеш буд. Роилаҷон, Оишаҷон комменти апам данавис мешавам мега. Дарё влог мада шав мега. Касе ина Дарё влог добуна нест, обуна шавен. Кадом апа да Роҳила мега. Апай тахмина созӣ мегум. Ман туда ҷавоб додаистам ҳар як смсота. Худоро шукр соз нахтак айта пурсем. Ту созӣ тинҷӣ? 35-ум лайк мега клеш. Раҳмат барои лайкот. Ваалайкум салом апаҷони Робия нағзен созен. Ина касе нахтак да нест, обуна шавен. Хуб жизнь мешум мега. Апай тахмина мега Роилаҳо Роилаҷон. Илҳомиддин ман шумода ҳастам, шумо ҳам шавен мега. Да ноутбук нав как боз истодаст эфир мега. Фаҳмо. Марам фасонакам апаҷони тахмина мега. Ту фасонаки медону. Майли рафтам худоҳофиз мега Зебунисо. Майли Зебунисоҷон хуш омадӣ. Нахтак ҳами чита мара фаҳмон. Ина ҳами эфир дадина ту ҳами программа да хта нишон дада рафти ку ина велик ҳайкуниёта. Да як кунҷакаш ҳамухелия чихе гирӣ он мекунӣ мада ҳамра бугу. Мада обуна шавен мега Роби. Хну хурдме. Фаҳмидам Роилаҷон. Жизнь шидум обуначитон баъдтар видеотона бекор шам тамошо мекунам насиб мега. Апай тахмина имрӯз канал гирифтам ягон номи интересни бугу номи канала Алиш кунам мега. Чанд подписчик дорӣ нахтак муборак шава. Роҳила нахтак жизнь канали мадам обуна шаен. Раҳмат 1750. Фаҳмо. Бачаҷон ман хаб кунам бо миём майлаш Хайдариҷон. Хуш омадӣ. Дарё обуна шав худат ман ҳам мешавам мега.
мешам дарё телем да силка намеша камент кунед апамда мерам мешам рӯила ҷуне нахтак мошак номон мега дарё влог шидам мега апай тахминан нома бугӯ мега чӣ бугӯм намедонам охи урам фикр кардам дар корай ина робия мега ки нахтак мега мошак мега робия мошак дорум мега Шаҳноза и сабзи номша алиш кард чӣ мега сабзӣ наёмадай ҳолӣ тебе ҳамадон ман шуморо обуна шидим шуморам модан шавен мегам язна номуш мон номша мега язнат ховай нури калбон ховолӯи ғамзада омад мега хушомадӣ нури калбон охи апаҷон камендам меша айросӣ неким силкада намеша фаҳмо 36-ум лайк раҳмат барои лайкот имрӯз чӣ хеле лайкома маззаш нест апай тахмина мегум номша язна моном соз бихон мега ҳа ман гаранги хум нахтак чӣ гуфтаисам худам намедонам иҷада нахту сабзӣ будай биген ош мехӯрем мега бахтмон нахтак мега 100 лайк мега имрӯз лайкора маззаш нест робия ягон ном бугӯ мега айҷеси фақат рӯзда эфир мекунам шабда намекунам ки номи интересне медона бига мега нахтак ишқ ва нафиат мон мега ёсинҷон мега ишқ ва нафрат мон мега абдулло мега нахтак номи хутонамонен беҳтаринай номи хушрӯай муҳаммадҷони дадаш мон мега апай тахминан насиб бошад саҳар монетизатсияда роӣ мекунам ку ҳуй мешава мега биби созам мега ку роӣ кун нахтак соатош пурай ки
худо соз бошен нурӣ мега. Видеои мошини тару тозаи нави мара дар омада тамошо кунед. Шоҳписари мада дуоти Ҳиндустон мега. Охир номи канали худам чӣ? Баъди танахтак мешава ҳа? Соато 16,000 ай мега. Оҳи зурку. Ба ин каналет чӣ мешава нахтак? Чӣ бо одамои навда ман меҳмон мешам ва ё намешам, дурӯғ мекунам мега. Ман ҳамози ядуташ даҳми рӯз шида мозу далид мекунам. Мебинем нашида боша намешамам. Ҳама каса ном бигем и канал ман места мега. Хундукмон. хай ман рафтам паноҳтон бар худо ба ҳамаи шумо пешравии бурбори хонам, ба ҳамаи шумо сарбаландӣ хонободӣ таманно дорам. Омин. Омин ҷоном. Тудам ҳама хе. Робияҷон хай шабои хуш туда хушомадӣ ҷоном. Мамасози фасонаки апай тахмина мега. Раҳмат бибиҷон пешравиҳо чӣ хел мега. Калбон имрӯз хеле сусти ту. Раҳмат апаҷон ба шумо низ. Хобои хуш. Тудам шабои хуш ҷоном. Бо пага гап мезанем насиб боша. Худои худ ҷиқидакме. Ман эфир мебурам. Қариб 2 соат шидааст. Апам бефарай мохи хобам бурдай мега. Фаҳмон нури калбон кор дабдия. Апай тахмина даширак мабудам мега. Ин нӯширги корот. Қади даширакат. Оли бе. Бу канали навай бу. Насиб мега. Бахшиш ба ҳама ман набудам ина бо омадам мега. Нахтак раҳмат шумо созен мега. Робия раҳмат созам мега. Робияҷон хобои хуш шумоданаз хуб кунед. Бо номи даширак пӯсти баданам ҷиз мега. Чӣ ба калбон? Даширак ҳамо канали нав гирифтагимай номша алиш кардам. Неки мегум ягон номи соз монумша. Чӣ хеле даширакда одам камай ку ё одамаш пурай? Не даширака намегуме. Я бача омад ҳавая гуфтам. Номаш чӣ буд? Номаш аётам буромаде. Нахтак и дина Оишара ки ҷо кади ба амиди турмаш нестай мега. Сладки уголок 38-ум лайк. Раҳмат апаҷон барои лайкотон. Хушомадин. Роилаҷон сози хуби падар модар соз мега. Ака Саид сози хубӣ мега.
Мама ягон нон бугу каналдам моно мега. Саид тиҷи бидро медром камент мон мега нахтак канала чанс нагирифтӣ? Даширак намон ролтон мега Саид. Просто ай даширак хирия мегу мохӣ мега ҳа фаҳмо. Салом созин амакаса хубен духтаро мега сладкий уголок. Худора шукр соза падҷон ай шумо пурсем. Мама нахтак люби мон мега дора люби. Мама маззаи дина грехт мега. Апай тахмина ба мегум та мега. Майлаш. Акай Саид хуш омадӣ мега нахтак. Нахтак ҳамура мегум нестай мега. Хов ай вову соат 11 уҷа 1:14 ай. Роила хта гирифти раҳмат мега нури калбон. Ку Роила? Ина апай сладкий уголок да каси обуна нест обуна шавен. Ина Амирҷона мегуми Амирҷон. Озибину мада нашида боша маам мебурам. Нахтак агане бичпакет мон дашираку ролтон нашава бичпакет мон тенҷай мега. Мана мега 115 узи Муазҷон серка хо. 1:15 мега. Хо мешам мега. Вах бача ту 1:15 да ведорӣ? Салом нахтак мега Саид тиҷи. Бешухӣ ҳама каса як фикр кунем ном барои канал мега. Нахтак ҳо камтар пеш хта ғайбат доштем қатъи оиша эфирда мошни кадем дина ахирда мега ҳамара гирезондем да мега. Савзӣ ку мега савзӣ гум шид. Касе на Саид тиҷида обуна нест обуна шавен дастгириш кунен. Нахтак бин бичпакет мон мегум мега. Акай Саид салом сӯзӣ мега. Банан ку мега банан нест. Нахтак номи каналта шланг шӯрбо ном ку мега. Пупсик ит чиай рӯзое буд ман 3-4 саҳар хоб мекардам. Хобам намебурд. Вах бача. Ман девона мешам агар хоб накунам. Мара рӯзи ҳамин хоб чӣ қадар ба зур истодам. Сабзифурӯшӣ рафт шуд интернеташ буд шид мега. Ина сабзи ина ки 24 соат да эфирая. Авай хеле чӣ қати медаромада боша симкарта қати ки зур хеле намечаспа мисол сус неста интернетош. Эфири кида мама мега нахтак. Саид тиҷи. Касе Саид тиҷида обуна нест обуна шавен дастгиритон мекунам. Эфирош бирен одам ҷамъ мекунем. Мама сӯзӣ мегӯ мега нури калбон. Акай Саид мега.
Нахтак ҳамиҷа эфири абҳада мегам. шумо гап занед, ман хоб кунам. Апай тахмина савоб куниро ёд бигирам, фақат тасаввуп мекунам. Гап нест, гап нест. ҳоли нахтак савобот ҳамаш ҳуяй. номаш чӣ? дӯстот бисёр мешаване ки мегира канал меган Нури Калбон. Саиди ҷи, ман шумо давно обуна ҳастам, лекин шумо нест. Так нечестно мега. Не апам ту хоб равӣ, ман ҳам хоб мерам, тахмин мегам. Акай Саид падарка додан мега нахтак. Беҳтарин касе нест ки мудам падарка куна канал. Созай мега Саиди ҷи. шаби хуш апаҷон. Бирай аз ҷон хуб кун. Ай и эфир фоида нест. ҳаёт мерава равин мега. Уи азната ба танка бедор гуники бедор намешава. хир раскада ховай. Мама кусилката парту мега. Па канал та чанд шид мега. Канали мадози одамом 335 нафарана. Баъд чӣ 476 соат дорум. Акай Саид чӣ хел савоб мекунӣ мега нахтак. Падилица будро мега. музи 310 мекунам ша мега. Ай чӣ ба Нури Калбон. нахтак просмотр мекуна, камин да дастам нараса. ба вақтам мешам мебинам. тон барои ки дайду гидам кун накун просмотр мекунам. апай тахмина нағма накард то бегоҳа ховӣ бо хов мегӯй мега. охи ман ховолӯем худаш 24 соатам боша 24 соат хов мекунам. апай тахмина 345 шумо мега ҳо. дина имрӯз шитамиқа 318 будам. Нури Калбон биё меҳмон шав, марам мерам хоб мега. канал та мехезонам охи тели ҳамкором қатӣ мега. гап нестай Нури Калбон. мама о ҳастам ку мега. мама ҳамон коляска айда ситра дод мега ҳа мега. ба худо рост мегӯй нахтак. ӯ коляска то автобузора мебурояе. ҳамиҷа биём апам мега. гап нестай. акай Саид падилица будром дальше мега. Нури Калбон братодарҷон дам биги пага кор мерай ба фикрам. ман музи мекушам эфира.
апай тахминан наме чӣ мега. Ман фарқш нест. Ҳамин телефона безвук карда хоб рафтаам мегирам. Мадин Акназарова 39 лайк 346 обуна Зангулаш хати айноми ғамзадаи Калбон. Оҳо раҳмати калон. Мадина Акназарова нахтак диди ира худум наиста. Апай тахмина бешухи овози попшота ёд карда мега. Попшом кандак хаб коли попши надорам. Чира ёд гирифтем пай тахмина безвук кардана? Чӣ ба хаб кардем? Пай тахмина ман подписчикума закрит кардам. Тез зиёд шидестан мега. Чӣ хеле кунам охи? Мара нишон надодӣ. Закрит кун шумо ҳам мега. О насиб боша пага занг бизанам мегӯй мара чӣ хеле закрит мекунӣ. Не хонадаем. 40 лайк 47 обуна Зангула бо ғамзадаи Калбон. Раҳмати калон. Чанд канал қати меои ҳолӣ? Апай тахмина мега нахтако. Гап занахта.
мис Шура 41 лайк, 48 обуна. Калбуни ғамзада, раҳмати калон. Апай тахминан ки ба ҳамаи влогерҳо дурӯғ мегӯянд, ҳамон видеоро тамошо намекунанд, беҳтарин лайк менависанд, иқа заҳмат мекашӣ барои чӣ тоба айваёра ҳамаша нуқта ба нуқта тамошо мекунӣ, номардӣ мекунанд, чӣ ба мегам. Ҳама хелай мамаҷон. Ман неки ай ҳамара худам тамошо мекунам. Редка амахе вақт надошта бошам, меҳмонон мераванд, ахе боша тамошо мекунам. Бози баъди эфир ман тамошот мекунам. Жор Али обуна шавен мадам мега 34 349 43 лайк аз номи Нахтак Тиҷи мега раҳмати калон. Мама Силка мон мега 34 мондум ина 34 мама ман Нахтак Тиҷи мега. Подписчикои худам зуран мама. То лайкома дастгирӣ мекунанд. Нури Калбона бин 4 каналаш қати ба фикрам омад. Марам ҳам хеле япай тахминан смотреть позже мемонам сар метим рафтан мегира кор ман буд кадом мегирам баъд вақт меша коммент менависам. Мама ту группа будагиёра мегӯй тамошо накардаистам гуфтам. Мама обуна шидам комментош қатъӣ мега. Ҳо Нахтаки худам будай ку обуна шав. Ҳамин мо 600-700 шавам мега. мешай худо хоҳад. Мама 2 канал қатъӣ шудам та бе коммент. Падарка мега 43 лайк 50 обуна ғамзада пам бошӣ мешава мега. раҳмати калон. Не апай тахмина вообще мегӯям да ҳамин кадомиш беҳтарин лайк менависа ку да коммент вай аниқ тамошо накарда. Ман ай ҳамо видео казали хешомон бисёр фаҳмидам мега. фаҳмо пай тахмина 350 45 лайк мега тоқича раҳмати калон. Ту ба ин каналот мада набунашидаисти Нахтак. Мама Силка мега Саид Тиҷи ташаккур акаҷон. Тоқича салом аз номи Нахтак Тиҷи. Ваалайкум ассалом. Ҳамин каналда лайк монди кулчахӯрӣ биен ҳоли кандем ай танӯр эҳе тандура гам назанен нонӯшакӣ дилмон суст мешава. Тоқичаҷон ман румолча биё мегам. мама туда 2 канал қатъӣ шидам мега. мама эфиромда биё дастгирӣ мекунам мегам. Нури Калбон
اوه اینا سبزی اومد. سبزی کجا گم شدی؟ سر ефир набудӣ ва ахириште. Жизни деревни марам кулча хурдам мега. Мама мега 505 комментош қатӣ мега. Майлаш миём бинам эфиротуна ҳатман мерам. Раҳмат Саид ака. эфирои Саид тиҷи бира ба худо одам ҷамъ мекунӣ мама. Камышта я 15 та ҷамъ мекунӣ. Дастгирӣ кунин ку мега пай тахмина ягон хизмати дига нест мега. Не нест раҳмати калон. Чӣ гапай ҷада мега тинҷай. Акаи Саид зурай мега ҳо. Мама ба 3 канал шида мега. Тоқча дар саро мемонумта дига нағалт. А духта ай саро меғалти 3 рӯз гум мешай мега. Мерам апай тахмина эфир шадиди мара да группа фарёд кун яке ма надидим агар мега гап не зангулаша биҷиқ зангулаш қатӣ па хабар меояд ада. Дастгирӣ кунин ку мега ташаккур тоқиҷаҷон. 45 лайк 52 обуна апам ғамзадаем мега гап нестай. Сабзӣ мега. Фақат дар нахӯтак тиҷи обуна шавед мега. Кулуч тиен мега. Ина кулуч. Зангулаш қатиума мега. Ҳамада бо зангулачаем. Мама тоқичани нахӯтак тиҷи мега. Тоқичаят нахӯтак набошӣ мега нахӯтакай. Нахӯтак набоша ай киҷо медона нахӯтака канали нахӯтак обуна шавен мега. Нахӯтакай мегуме. Худованд нигоҳбони ҳаматон бошад дӯстонам Хубои Раҳмонӣ. Ҳазор раҳмати калон Саид тиҷи барои дастгиритон. Хуш омаден шумодам шабои хуш. Сабзӣ сар да мазор мара хиёли Шаҳноза кардӣ чӣ мега. Ман омадам хуш омадам мега хуш омадӣ. Тоқича ту аниқ нахӯтакӣ мега. Нахӯтак Шабои Раҳмонӣ дӯстам мега. 46 лайк мега раҳмат барои лайкот. Хуш омадӣ мега. ҳамин чо мекунам ман телефона безгир мега хоб ҳамин шумо чахчах кунед касе бекор боша. Амаҷони тахмина нахӯтакай. Ман мегӯм мега ман медонам ки нахӯтакай безор карди 10 бор гуфта. Сабзӣ ту ба кадом тариф медрои эфирҳои ютуб ина ту дар таҷикӣ лекин интернетат зур кор мекунад Сабзӣ. Аз ҳамаи шумо миннатдорам раҳмат апаҷони тахминам. Намеарзад додарҷон хуш омадӣ шабои хуш. Дастгирӣ кунин ку мега Сабзӣ намешава апай тахмина мега. Не апам марам мерам.
тоқча дастгирӣ кам мегам. Хай ки ҷон, нури калбон бира ту дам биги бахдуму пага хона дем ту кор мерай. Бира сар табумо хоб кам. Апай тахмина 351 мега. Ай ҳози каси 352 гуфтагӣ буд ку? ҳози. Ина хай агане ҳама ка охи бо хафа нашен бо мега не харгӯшак бира дам биги хок мо бекорем ба худо. Ман пагаи дига кор мерам. Пага то қарӯз да эфир мекунам тамом. Хай дӯстони азиз ҳаматон да шабои хуш. Ман мерам хокунӣ ки ганда хоҷи қидак маи. Ҳо ма ба мегафон медром 80 сомон меспорам я моҳ без лимит. Ғайри тикток имода 3000 мегабайт мета. Дигарош без лимит. Фаҳмо. Имора чо мекунӣ? Имора бигӯ далит кан. Ютубам без лимит будай зур неки 80 сомон да беҳтарин. Харгӯшак бира сабзи бихӯ хокам мега. Ҳаматон да шавои хуш дӯстони азиз. Раҳмат барои дастгириётон. Ман рафтам. Оишаям наёмадез соат вода 7 намедонам. Хай нахтак, харгӯшак, сабзӣ ҳаматон да шавои хуш.